бо шаҳрвандон шикоятҳои бисёр ба назар расид. Ба таври куллӣ таҷдиди парки нақлиёти пойтахт нафарое ки шуъбаи ғоибона хондааистанд ё ки хонда буд кардагианд 2 сол хизмат мекунанд. Мақсад рискай рафтани шумо. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман дар видео якта лайк монда то охирша тамошо кунед. Айни ҳол нафарҳое ки маро тамошо кардаистед, охирон бор ба ҳамаи шумо огоҳ мекунам ки ман рӯзи финали конкурса аниқ кардагим. Рӯзи 9 ноябр соати 22:30 ба вақти Тоҷикистон мо финала мегзаронем. Ҳозирашда билет ҳастай. Имрӯз ва пагоҳ билет мефурӯшем тамом. Ба ҳамин хотир ҳаракат кунед, бидроед билетотона ҳозир бихаред. Ба 500 рубл 5 дона билетон метиҳем. Дар ин пара номерое ки дидестед, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Ҳамза меброяд. Дар ҳамин сумтона мепартоен ва дар ин параи экран номерое ки дидестед, номери WhatsApp-ай. Дар ин WhatsApp чектона равон мекунед. Шумо чӣ қадаре ки билети бисёр харидед, ба фоидаи худтон мебошад. Чунки як нафаре ки билети аз ҳамада бисёр мехарам, мо путёвкаи Дубайш метиҳем. Ғайри ин путёвка ҳамагӣ 34 донаи дига призай. Ҳаракат кунед, имрӯз ва пагоҳ билет мефурӯшем тамом бародаро. Мавзӯи имрӯзаи мо оиди як қарори нав дар шаҳри Душанбе. Дар шаҳри Душанбе назорат ба ронандагони автобусҳо пурзуртар карда мешавад. Мақомоти шаҳри Душанбе ба риояи қоидаҳои ҳаракат аз ҷониби ронандагони автобусҳо ва ҳамчунин ба муоширати ронандагон ва мусофирон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мекунанд. Яъне ки мақомоти шаҳри Душанбе тасмим гирифтанд ки назорат кардан дар самти автобусҳо зиёдтар шавад. Инчунин муошират кардан аз ҷониби ронандагон бо шаҳрвандон. Аз сабабе ки вақтҳои охир дар шаҳри Душанбе аз ҷониби сокинон барои ронандагони автобусҳо шикоятҳои бисёр ба назар расид. Дар ин бора аз шуъбаи иттилоотии муассисаи давлатии коммуналии нақлиёти Душанбе хабар доданд. Гуфта мешавад, дар мулоқоти гурӯҳи корӣ бо ронандагон шикояти мусофирон дар бораи риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ баррасӣ карда мешавад. Онҳо инчунин дақиқтар бо муоширати хеле дағалонаи байни ронандагон ва аҳолии шаҳр ҷалб карданд. Аммо дар ин мулоқот ҳамчунин аз муваффақиятҳо дар рушди нақлиёти шаҳри Душанбе таъкид шуд. Ба таври куллӣ таҷдиди парки нақлиёти пойтахт ва ба миқёси васеъ ба даст овардани автобусу троллейбусҳои замонавӣ барои беҳтар кардани сифати ҳаракат дар роҳ мебошад. Ва гуфта мешавад ки дар шаҳри Душанбе ҳоло 432 ронандаи автобус, 132 троллейбус ва 1557 микроавтобус ва 4350 таксӣ ба сокинон хизматрасонӣ мекунанд. Агар дар умум бигирем, таи 10,000 нафар ронанда ба сокинони шаҳри Душанбе хизматрасонӣ мекунанд. Ва боз як пешрафти дигар дар шаҳри Душанбе махсус ин мебошад ки нуқтаи баргдиҳии электромобилҳоро низ зиёд мекунанд. Чӣ хеле ки худтон медонед, айни ҳол электромобил дар ҷумҳурии Тоҷикистон хеле зиёд шудагиай ва ин ба манфиати шаҳрвандон мебошад дигем. Ҳам арзон мебошад ва ҳам ронандагоне ки кору фаъолият мекунанд барои плюси ваён мебошад. Ва махсус барои ана ҳамин электромобилҳо дар шаҳри Душанбе нуқтаҳое ки барқ метиҳанд, яъне ки заряд метиҳанд мошинҳоро, ҳамёра бисёртар мекунанд. Ки дар кишвар қонуне таҳия шудааст ки воридоти мошинҳои барқӣ ба Тоҷикистон аз пардохти андоз ва боҷи гумрукӣ озод мебошад. Яъне ҳар нафаре ки электромобил ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мекунад, дар гумрук бигем вай растамошка намекунанд. Яъне ки аз боҷи давлатии гумрук одамое ки электромобил ворид мекунанд озод мебошад. Тамошобинони азизу гироми қадр, ин буд як ахбороти нав ки ба маълумоти шумо расонидем. Оиди микроавтобусҳо, оиди таксиҳо ва оиди автобусҳое ки ба сокинон хизматрасонӣ мекунанд, аз ҷониби мақомот назорати ҷиддӣ ташкил карда мешавад. Хоб акнун комментарияҳои равонкардагитонам мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан. Ва ногуфта намонад, ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо, рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Маҳмайёр нависондай: салом ака, ман фарзандхонида гузаштам, аблавам меқапа.
фарзандхонӣ карда бошад шуморо ягон кас дар ҳолате ки умуман писар надошта бошад ӯ ва шумо як фарзанд ба ҳисоб меравед ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавед. Ашраф нависонда: ассалому алайкум ака, зинда бошед. Худованд нигаҳбонтон бошад. Гап нест ака, барори кор. Ба падару модаратон раҳмат, чунин фарзанд ба дунё оварданд. ҳазор раҳмати калом. Миннатдорам аз ҳар як нафаре ки моро дуруст мефаҳманд ва фаҳмиши хуб дорану моро тамошо мекунанд. Як каси дигар дар ҳамин комментария оиди як чизе навишонда ки мисол мегирем, агар паспорти российский доштаед ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кардаги будаед ва боз гуфтиянд ки дар Россия хизмат мекунӣ, нафарҳое ки паспорти российский доред, яъне ки двойное гражданство доред, шумо ба хоҳиши худтон дар як ҷо хизмат мекунед. Мисол мегирем, агар шумо дар Федератсияи Русия постоянно регистратсия кардаги бошед, дар оҷа шуморо ба хизмат даъват мекунанд. Вале дар оҷа постоянно регистратсия надошта бошед, агар шумо дар Тоҷикистон хизмат ки кардед, дар оҷа озод ҳастед. Як каси дигар навишонда: ассалому алайкум брат, ҳамин саволда ҷавоб тез зарур аст. Мо дар оила ду бачаем. Падарам гузаштагия, як модар дорам. Агар акам хона кунад ҷудо шавам, ман метавонам сардори оила гузаронам. Мешавад барои хизмат. Раҳмат пешакӣ. Сардори оила нафаре мешавад ки фарзанди колония, яъне ки акад метавонад ки сардори оила шавад. Як каси дигар навишонда: ассалому алайкум ака, хизмати ҳарбӣ то чандон ба итмом мерасад? Ҷавоб биед. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 27 ноябр ба анҷом мерасад. Муҳаммадҷон навишонда: салом алайкум ака, ҳамин хизмат то чанд солара мебарам? Дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 то 27 солагира синни соли хизматравиро муқаррар кардагианд. Як каси дигар навишонда: салом ака, агар худат набошӣ, тариқи телефон аз ЗАГС ҷудо шуда мешавад? Бо тариқи телефон не, вале бо тариқи давернис мешавад. Мисол вақте ки мурофиаи судӣ мешавад ё вақте ки шумо ариза навишондагиен баъд Россия рафтагиен, ба номи ягон хешованд ё падар ё модар ё бародар давернис рӯй мекунанд ки дар мурофиаи судӣ аз ба ҷои шумо ҳақ ва ҳуқуқ дора иштирок кунад. Як каси дигар навишонда: барои лайк шида видеоҳои кӯҳна як гашта мемонем. видеои кӯҳна намондем, бародари азиз, фикр мекунам ки худат хато кардаед. Як каси дигар навишонда: салом алайкум ака, аз 10 штраф боло бошад запрет мекунанд? Не, шаҳрвандони хориҷӣ дар Россия агар дар як сол зиёда аз 3 та штраф кунанд, баъд запрет кардан мумкин аст. Нурматов навишонда: ака, ман донишгоҳ заочни тамом кардам, диплом гирифтам, чанд сол хизмат мекунам. Нафарое ки шуъбаи ғоибона хондесиян ё ки хонда буд кардагиам 2 сол хизмат мекунанд. Як каси дигар навишонда: сорбон сози хуби ку фаҳмон, баъди 26 октябр чӣ қонуни нав омад барои паспорти Россия гирифтан? Вид дорем. Вид на жительство доштагӣ бошӣ, агар пеш аз тағйиротҳои нав, вай ба шумо тааллуқ надорад, бародари азиз. Оиди тағйиротҳои нав, оиди қонуни нави паспортгирии Россия, ҳамин 3-4 рӯз пеш видео карда будам, мудорам видеоро тамошо кардам, ҳамаша гуфтагӣ бародар. Як каси дигар навишонда: бе патент кардан, чанд маротиба метавонам граница равам биём? И бе патент кардан як гапе ки мақсад рискай рафтани шумо. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки шумо патент надоред, як маротиба граница меден ки шуморо мисол ҳуҷҷат намепурсанд, мегзарен бо обратно медурен. Ва дигар маротиба боз граница сафар кардан мешавад ки дар ин ҳолат дар таможни аз ту патент мепурсанд. Ту патент пешниҳод кардан наметавонӣ, барое ки надорӣ. Ва дар ин ҳолат тра метавонанд ки запрет на въездат кунанд, депортатсия мекунанд. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то видеоҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.